бахтиёр ҳамдамов, сармуҳаррири нашрияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон минбари халқ, раиси шӯрои васоити ахбори оммаи тоҷикистон интихоб шуд. интихоби ҳамдамов зимни ҷаласаи ҳисоботии шӯрои васоити ахбори оммаи тоҷикистон ки имрӯз дар меҳмонхонаи хилтони шаҳри душанбе баргузор шуд сурат гирифт. ҷаласаи ҳисоботӣ ва интихоботии шӯрои васоити ахбори оммаи тоҷикистон субҳи имрӯз ба кори худ оғоз кард ва баъд аз зуҳр раиси нави он интихоб шуд. дар ин ҷаласа намояндаи дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, парлумони кишвар, вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, намояндагии бархи сафоратхонаҳои муқими тоҷикистон ва созмонҳои байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҷаласаи ҳисоботӣ ва интихоботии шӯрои ваои тоҷикистон вакилон аз 60 ташкилоти журналистӣ ва нашрияҳои кишвар иштирок доштанд ки меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар тоҷикистонро эътироф намуданд. интихоби Бахтиёр Ҳамдамов дар ҳолест ки таи як соли охир фаъолияти шӯроро журналистон суст арзёбӣ мекарданд. Шаҳло Акобирова, акнун раиси собиқи шӯро, суст шудани фаъолияти ин ниҳодро дар набудани маблағ арзёбӣ мекунад. аслан як мушкили аслие ки дорад шӯрои васоити ахбори умма ин камбуди молиявӣ аст. ташкилоти ҷамъиятии шӯрои васоити ахбори оммаи ҷумҳурии тоҷикистон моҳи ноябри соли 2009 дар конфронси муассисони он таъсис дода шуда, моҳи январи соли 2010 дар вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 1254 ба қайди давлатӣ гирифта шудааст. раиси нахустини шӯро Иброҳим Усмонов буд. дар солҳои баъдӣ шӯроро Қироншоҳи Шарифзода, Нуриддин Қаршибоев, Хуршиди Атовулло ва Шаҳло Акобирова роҳбарӣ кардаанд. вазифаи шӯрои васоити ахбори омма танзими меъёрҳои ахлоқӣ дар ваои кишвар мебошад.